Дамирбек Олимов овозхони 33-солаи тоҷик, ки бо таронаи дунё машҳур буд, дар садамаи дар наздикии шаҳри Хуҷанд ҷон бохтааст. Парвизбек Муродов ва ҳамзамон продюсери Дамирбек Олимов дар суҳбат бо Радиои Озодӣ марги ӯро тасдиқ кард. Муродов гуфт, ҳодиса шаби 5 феврал рӯй дода, ҷасади ӯро аз сардхона ба зодгоҳаш ноҳияи Деваштич овардаанд. Мошинашон дар гардиши боғи миллӣ чапа шудааст. Дамирбек Олимов дар ҷои ҳодиса ҷон бохта, ду навозанда маҷрӯҳ шуданд. Акбар Шарифов сухангӯи раёсати корҳои дохилии суғд гуфт, ки ҳодиса соати 1:40 рӯй додааст. Ронандаи хонда аз идораи мошина баромада, дар натиҷа мошин аз роҳ баромада чапа шудааст. Дамирбек Муродов зодаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ва фарзанди Ботурбек Олимов ҳунарманди шинохта дар минтақа аст. Дамирбек Олимов аз худ 3 фарзанду даҳо суруд гузошт. суруди охирини ӯ бачагӣ буд, ки бар матни шоири шинохта Толиб Озарахш омода шудааст. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш вақти рондани мошин эҳтиёт кунед ва ҳатман дар ҳаққи Дамирбек Олимов дуо карданро фаромӯш насозед. худо ба хонаводаи ӯ сабри ҷамил диҳанд.